ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали Мошин ТЖ. Агар боли аввал аст дар канали мо, пас ба канали мо обуна шавед, яъне подписатсия кунед, дар видеои мо лайк монед. ин випуски дуюми беҳтарин мошинҳои Opel фурӯшӣ. дар ин видео 15 Opel фурӯширо мо ба шумо нишон медиҳем. хуб, дар видео лайк монед ва видеоро тамошо кунед. номери 1 Opel Astra F, соли бароришаш 1993, кузуфуш седан, сӯзишворияш бензин, коробкааш механик, нархаш 16 000 сомон. рақамҳои телефонаш бошад мисли ҳар вақта таҳти рақами 1 дар описани видео. номери 2 Opel Astra F, соли бароришаш 1997, кузуфаш хеҷбек, сӯзишворияш бензин ва газ, коробкааш механик, нархаш 27 500 сомонӣ. номерои телефон дар описани видео таҳти рақами 2. рақами 3 Opel Astra F, соли бароришаш 1992, кузуфуш хеҷбек, сӯзишворияш бензин ва газ, коробкааш механик, нархаш 20 000 сомон. рақамҳои телефон дар описани видео таҳти рақами 3. номери 4 Opel Astra F, соли бароришаш 1994, кузуфуш седан, сӯзишворияш бензин, коробкааш механик, нархаш 20 000 сомон. номерош дар описани видео таҳти рақами 4. номери 5 Opel Astra F, соли бароришаш 1992, кузуфуш хеҷбек, сӯзишворияш бензин, коробкааш механик, нархаш 23 000 сомон. номерои телефон дар описани видео таҳти рақами 5. номери 6 Opel Astra F, соли бароришаш 1993, кузуфуш хеҷбек, сӯзишворияш бензин ва газ, коробкааш механик, нархаш 16 000 сомон. номерои телефон дар описани видео таҳти рақами 6. акнун навбат ба опелҳои Astra J. Opel Astra J, соли бароришаш 2000, кузуфаш седан, сӯзишворияш бензин, коробкааш механик, нархаш 26 000 сомон. рақамҳои телефон дар описани видео таҳти рақами
7. номери 8. Opel Astra J соли бароришаш 2002. кузуфаш хеҷбек, сӯзишвориаш бензин ва газ, коробкааш механик, нархаш 41 000 сомон. номерои телефон дар описиони видео таҳти рақами 8. номери 9. Opel Astra J соли бароришаш 2001. сӯзишвориаш бензин ва газ, коробкааш механик, кузуфаш универсал, нархаш 44 500 сомон. рақамҳои телефон дар описиони видео таҳти рақами 9. номери 10. Opel Astra J соли бароришаш 1998. кузуфаш хеҷбек, коробкааш автомат, сӯзишвориаш бензин ва газ, нархаш 36 000 сомон. номерои телефон дар описиони видео таҳти рақами 10. таҳти рақами 11. Opel Astra J соли бароришаш 1999. кузуфаш хеҷбек, сӯзишвориаш бензин ва газ, коробкааш механик, нархаш 35 000 сомон. номерои телефон дар описиони видео таҳти рақами 11. номери 12. Opel Astra J соли бароришаш 2003. кузуфаш хеҷбек, сӯзишвориаш бензин ва газ, коробкааш механик, нархаш 45 000 сомон. номерои телефон дар описиони видео таҳти рақами 12. номери 13. Opel Vectra A соли бароришаш 1993. кузуфаш седан, сӯзишвориаш бензин ва газ, коробкааш механик, нархаш 18 000 сомон. рақамҳои телефон дар описиони видео таҳти рақами 13. номери 14. Opel Vectra A соли барориш 1992. кузуфаш седан, сӯзишвориаш бензин, коробкааш механик, нархаш 10 000 сомон. рақамҳои телефон дар описиони видео таҳти рақами 14. ва охирон мошини имрӯза Opel Vectra A соли бароришаш 1993. кузуфаш хеҷбек, сӯзишвориаш бензин, коробкааш механик, нархаш 13 000 сомон. рақамҳои телефон дар описиони видео ай ҳама охир 15 номерда. ин буд 15 мошинои Opel фурӯшӣ ки мо мехостем ба шумо нишон диҳем. як бор дигар дар канали мо подписатсия кунед, видеода лайк монед
дар комментари мошинҳои мехостагии худтонро нависед ва видеоро ба дигар дӯстову рафиқотон ба имо, вайбер, ватсап равон кунед. то видеоҳои дигар дар паноҳи худо бошед.